ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони муҳоҷир, шабакаи голос мигранта мебошад. имрӯз мо дар якчанд масъалаҳои муҳим суҳбат хоҳем кард ки ин масъалаҳоро ба мо занг задан ва тариқи ватсап, вайбер навистанд, яъне шикоятҳо буданд ва ҳатто муроҷиат ҳам буданд ки хоҳиш карданд ки тариқи ҳамин шабака ба шумо бирасонем ва мо натавонистем ки инро рад кунем. ин видеое ки мо имрӯз мекунем ба хотири ҳушёр будан ва фиреб нахӯрдани шумо мебошад. пеш аз наворо сар кардан, дӯстони азиз, мо ҳатман дар бораи спонсорҳоямон, яъне дар бораи сарпарастҳоямон як каме ба шумо суҳбат мекунем. агар шумо мехоҳед ки ба сарҳади Қазоқистон рафта биёед ва ҳуҷҷатҳои худро аз сари нав бикунед, мо барои шумо ширкате ки бо мо ҳамкорӣ мекунад, мо ҳамаи паҳлӯҳои ӯро дида баромадем, яъне ки бачаҳои хуб ҳастанд, шуморо худо хоҳад нағз бурда мебиёранд. барои шумо мо ҳамин бародаронро тавсия медиҳем, ба рақамҳои инҳо занг занед, муроҷиат кунед, шуморо бо ивази 5000 рубл бурда соҳ саломат гардонда мебиёранд. худо хоҳад ҳатман занг занед ва муроҷиат кунед. хуб дӯстони азиз, ба ман якчанд нафарҳо занг заданд ва шикоят карданд ки дар аэропорт ана ҳамон сарҳадбонҳо мегӯянд, яъне пограничникҳо вақти пур кардани мигратсионнаи картаи шумо, яъне ки ҳамчунон рафтор мекунанд ки гӯё қасдан мекарда бошанд. аз аэропорти Жуковский ҳам шикоят шуд, аз аэропорти Внуково ҳам шикоят шуд ва ҳатто аз аэропорти Домодедов ҳам. бубинед ки аз ҳар се аэропортҳо ва ман дидам ки чун шикоятҳо зиёд мешаванд, хостам ки ба шумо муроҷиат кунам. ҳар он нафароне ки аз шумо, яъне ки шиносҳои шумо аз Тоҷикистон меояд, ба онҳо бигӯед ки дар сарҳад дар вақти пур кардани мигратсионная карта ҳушёр бошанд, ки қасдан амин пограничникҳо хато пур карда истодаанд. яъне шумо мегӯед ки мақсади омадани шуморо мепурсанд, шумо мегӯед ки работа, онҳо учоба ё ин ки частни пур карда истодаанд ва дар ин сурат ба шумо патент намедиҳанд. ҳатто ин муроҷиаткардаҳо ба ман гуфтанд ки мо дубора ба аэропорт рафтем, гуфтем ки шумо хато пур кардаед, касе ба онҳо гӯш накардаву онҳоро гуфтанд ки дубора, яъне сарҳадро гузаред. барои ҳамин дӯстони азиз, ман ба шумо тавсия медиҳам ки дар вақти гирифтани ҳамон мигратсионная карта тафтиш кунед, аз он сарҳадбонҳо ҷои тарс нест ва ё ки аз дасташон ҳеҷ кор намебиёяд. фақат шумо бинед ки хато шудааст, баргардонда диҳед ва гӯед ки хато кардӣ, навашро деҳ, яъне ки аз нав пур карда он тавре ки ман ба ту гуфтам, яъне работаро хат кашида бидеҳ. ва ҳамчунин дар вақти регистратсия кардан рӯзҳо ба баъзе фамилияҳои душворфаҳме ки мо дорем, яъне ки душвор ба забон овардани онҳо душвор аст, хато менависанд. ба наздики як рафиқи моро отчествоашро тамоман хато навиштанд. хайрият ки мо тафтиш кардем ва дубора додем ба дасташон ки ин хато аст, гирифта аз нав дуруст карда диҳед. ман аҳамият метиҳам бисёр нафарони ман ҳамин тоҷикони мо мутаассифона бародарони муҳоҷир боварӣ мекунанд ё ки намедонам чӣ хел бошад, ҳамин ҳуҷҷатро аз дасти як нафари дигар мегиранд, дигар ба вай тафтиш нигоҳ кардан аҳамият наметиҳанд, дар байни шиносномаашон мемонанду рафтан мегиранд ва билохира чӣ мешавад, яъне ки дар вақти патент гирифтан ӯро ба русигӯем отказ мекунанд ва барои як хатои хурд 17-18 то 20 ҳазор рубли русӣ барбод меравад. ӯ маҷбур мешавад ки дубора сарҳад гузарад ва як кашокаши зиёдӣ, як дарди сар. барои ҳамин дӯстони азиз, пурра чӣ ҳуҷҷате ки набошад, шумо пул метиҳед, ба шумо медиҳанд, гирифта я тафтиш кунед, хато бошад баргардонед. ва мегзарем ба як масъалаи асосии дигар ки ин ҳам ҳатто дар интернет дар чанд сайтҳо хондем. бисёри муҳоҷиронро суғуртаи қалбакӣ дода истоданд. суғуртаи қалбакӣ ки дар вақти патент кардан мегузарад, яъне ки дар ФМС ӯро ҳеҷ кас намефаҳмад, мебинанд ки дорӣ нағз, туро патент медиҳанд, вале дар ҳолати рух додани ҳолатҳои фавқулода, худованд ба ҳеҷ кас нишон надиҳад, вале ба як бародари мо рух дод. мо гирифта муроҷиат кардем, ресо гарантия буд, страховая компания ресо гарантия, ва ё диданд, гуфтанд ки дар ширкати мо ҳамчунин як муштарие нест, яъне ки незарегистрирован, гуфтанд ин муштарии мо нест. мо ҳайрон шудем, дар дасти мо ҳуҷҷати онҳо, вале дар ширкат қайд нашудааст. ва баъдам фаҳмидем ки
ҳуҷҷатҳои қалбакие ки ба шумо медиҳанд, шумо чӣ гуна бояд фаҳмед ки ӯ қалбакӣ аст. ҳоло ман дар навор мегузорам як намунаи оригиналашро ки галограмма дорад. ман ҳамон галограммашро ман гирдашро хати сурх мекашам, бо стрелка нишон медиҳам. ва дуюм намуди проверкае ки шумо тафтише ки шумо метавонед дуруст ё ки хато будани онро фаҳмед. ин ҳамон аст ки маблағи расход намешавад аз тарафи шумо, яъне ки хароҷоти зиёд ҳам нест. ҳамин як занг задан аст ба рақаме ки дар ҳамон поёни полиси суғуртавӣ навишта шудааст, яъне кол центрашон гирифта занг зада рақаме ки шумо доред ҳамон рақамро мегӯед ва аз он тараф ҳамин рақами шуморо тафтиш карда ному фамилияи шуморо бояд бигӯянд ки таҳти ана ҳамин рақам ман ҳамин хел ному фамилия, яъне ки дар ширкати мо номнавис шудааст. агар ки аз он тараф шуморо рад кардан, шумо дониста бошед ки ҳамон ширкатҳое ки ҳамон агентствое ки шуморо ҳамин полиси суғуртавиро дод, яъне ки шуморо фиреб кардааст, шумо фиреб хӯрдаед ва сари вақт аст ки ба он ҷо муроҷиат кунед, намедонам пули шуморо баргардонда бидиҳанд, ба ҳар ҳоле ки набошад, чӣ тариқи суд кашидан бошад, чизе ки набошад, шумо аз вай кас фиреб хӯрдаед, бояд маблағи худро баргардонда бигиред. ва як чизи дигарро фаромӯш накунед ки онҳое ки амин суғуртаҳои қалбакӣ мефурӯшанд, шуморо даъват мекунанд ки биёед ман ба шумо суғуртаҳои ба нархи арзон, яъне 1000 рубл 2000 рубл мефурӯшем. дониста бошед ки ин суғуртаҳо қалбакӣ аст. суғуртае ки оригинал аст аз ҳама кам аз 4000 рубл нархаш сар мешавад. 4200 аст, баъд 4500 аст, хулоса аз 4000 сар мешавад. он суғуртаҳои арзон низ қалбакӣ ҳастанд. фиреб нахӯред дӯстони азиз, мақсади асосии мо ҳамин аст. ва як хабари дигарро мо дастрас кардем ки корхонаҳои коммуналӣ бо фиреб кардан, яъне муҳоҷиронро номнавис кардаанду вале муҳоҷир дар он ҷо вуҷуд надорад ва маоши ӯро гирифта ба кисаи худ мезананд, онҳоро ба қаб карданд ва хулоса муайян карданд ки онҳо то 500 000 рубл, яъне то қариб ним миллион рублро дар кисаи худ задаанд. яъне чӣ тавр? як ному фамилияи муҳоҷири набударо қайд мекунанд, яъне гӯё ки ӯро ба кор гирифтаанд, вале дар ҳақиқат ӯ вуҷуд надорад ва ҷои коре ки барои вай муайян карда шудааст, яъне минтақа ҳамон подъезд гӯем ё ки ҳамон биное ки бояд вай тоза кунад, як муҳоҷири дигар он ҷоро бепул тоза мекунад. муҳоҷире ки дар қабати он аст, ҳамон минтақаи тозакуниаш, яъне бо маоши кам ҷои зиёдро тоза мекунаду як муҳоҷире ки номаш ҳасту худаш нест, пули инро ин аферистҳо гӯем ҳам гирифта ба ҷайби худ мезананд. хушбахтона онҳо ба даст афтоданд ва мақомотҳои дахлдор аз болои инҳо кор карда истодааст. ин буд дӯстони азиз якду маълумотҳои зарур ва баъзеашон маълумотҳои хабарӣ ки оиди муҳоҷирон буд ва мо ҳам фикр кардем ки барои шумо муҳим аст донистанаш ва ба шумо хабаррасон намудем. хабарҳои мо агар ба шумо маъқул шуда бошад, ҳатман дар шабакаи мо обуна шавед, лайк мондан ва поделиться кардани ин хабарро ки бисёр муҳим аст аввалҳояш ба муҳоҷирони дигар фаромӯш насозед, яъне ки дар фейсбук, вконтакте, одноклассники, дар ҳамин ҷойҳо поделиться кунед ва боқи худованд ҳараки шуморо нигаҳбон бошад. худро эҳтиёт намоед. барори кор ба шумо дӯстони азиз. хай бародарон.